ош дараҷаош кардем. дӯстои азиз, худатон омада хӯрда бинед. ош гап мезананда мақсад бовар кунед, хеле болаззат аст. чайхона душанбе худро дар пойтахт ҳис кунед. иншоалло омада инҷо хӯрокҳо хеле болаззат ҳастанд. ҳамватанои рости ҳозир хӯрда биромадем. ош ба гап нест. қурдобҳои тоҷикӣ, казан кабоб, ҷигар кабоб, тамоми намудҳои хӯрокҳои миллии тоҷикӣ худмон дар пойтахти азизамон, номи пойтахт душанбе, чайхона душанбе интизори шумо ҳастем. адрес дӯстои азиз, инҷо афганский плов бошад, ана инҷо душанбенский плов. чайхона душанбе интизори шумо ҳастем. ҳамватанои азиз, марҳамат кунед. чойхонаи замонавӣ ба дараҷаҳои олиеш дӯстои азиз, мана бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. дӯстои азиз, марҳамат кунед. то мо интизори шумо ҳастем иншоалло. обҳои ватанӣ артискола. марҳамат кунед дӯстои азиз, марҳамат. мо интизори шумо ҳастем дӯстои азиз. мана меҳмонҳо омода ҳастанд. ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки дар навор мебинед, ин кати бобогӣ. инҷо ба иншоалло шумоя интизор. қурдобҳои тоҷикӣ, ош, казан кабоб, калави поча, мана артисколаҳои ватанӣ, оби ватанӣ шуморо интизор ҳастанд. чӣ хеле ки дар аввали навор дидед, чайхона душанбе. инҷо мебед худатонро пойтахт ба ҳис мекунед иншоалло. ина зебу зината бинед. ин оши ду каса ё як нафар? ду нафара я? оши ду нафара. табақа дидена? табақи бобогӣ. мезани дам мегир иншоалло. дӯстои азиз, чӣ хеле ки дар навор мебинед, мана оши ду каса, ош не, ин кабоб ном аст. гӯшта бинед, хеле гӯшти бисёр, нон, чой, чакаи бобогӣ, салаташ кати, ҳамаш як нархнома. чайхона душанбе интизори шумо ҳастем. мо ба иштирои таом. дӯстои азиз, мана аз назди шумо оша бе чиз мазаша мегӯям, мехӯрем иншоалло мазаша мегӯям. алҳамдулилла ба маза. ош дараҷаош кардем. дӯстои азиз, худатон омада хӯрда бинед. ош гап мезананда мақсад бовар кунед, хеле болаззат аст. дараҷаош кардем. мана ку оша мезанам. интизори шумо ҳастем. хеле болаззат. ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки дар навор мебинед, барои як нафар хӯрок калави поча, гӯшт аяк гӯшти лаҳм аст. инҷо чака аст, салаташ аст, нон ҳаст, чой. 300 рубле як нафар ба